салом алейкум. 8 феврали соли 2026 қарор дорем дар деҳаи Чорбоғи ноҳияи Варзоб дар боғи ман. Анамиҷа ин такпайванди капшаш мебошад. Дар танаи ин капшаш мо гелос пайванд кардаги ҳастем. Акнун гелосҳои пайвандиро буридем. Ана бинед. Ана инҷа пайванд аст. Худо хоҳад баъд аз як моҳ ин пайвандакҳо бедор мешаваду ба нашунамо шурӯъ мекунанд ва тира моҳи декабри соли 2000 ҳамин декабри ҳамин сол худо хоҳад мо ин гелосҳоро ба фурӯш мебурорем. Ин ҳамаш такпайванди капшаш аст. Дар қисми поёнашон пайванд аст. Кадомаш пайвандаш нагирифтааст, мо назадем. Ман ҳамин ва 2 ҳафта пас пайванд мекунем. ҳамин хел пайвандро бисёр кунем. Капшашро ман такпайвандашро аз хориҷи кишвар овардам, то ин ки дар Тоҷикистон ниҳолҳои беҳтарини худамонро парвариш карда ба фурӯш бурорем. Анин гелоси лапинс мебошад. соли оянда 2027 бояд бандад. ҳоли ман инро фардо буриш мекунам, ба шумо нишон медиҳам буришашро. Буриши мекунем ки шумо ёд гиред. Ин тарзи буриши мо буриши гиҷибӣ аст. Бинед ки як 20 навда рафтагӣ. ин навдаро мо каме кӯтоҳ мекунем, лекин ҳамин хел дарозтар ин дафъа мемонем. 3 маротиба кӯтоҳ буридем. ҳозир ба қувват шуд. Ин 2 сола ва боз ман фардо ба шумо навор мегирам, нишон медиҳам пору доданашро, об доданашро, об дар куҷо бояд тиед, пору дар куҷо тиед, то ин ки гелосҳои шумо напусад, хушк нашавад. ин ҳамашро ман аз таҷриба ёд гирифтам. Дар таҷрибаи 15 солаам ба шумо таҷрибаамро нишон медиҳам. Ин ниҳоле ки мебинед, ин VCL аст. Ҳамин VCL ин яке аз такпайвандҳои беҳтарин барои гелос. Дар танаи ин ман гелос пайванд кардаги ҳастам. Агар имсол гирифт, мебинем ин карликавӣ мешавад. Дар ҳар 1 метр 1-1.5 метрда якта мешунед. инаш бошад, намедонам гелоси ё скина бошад, чӣ бошад. Инам бисёр мебандад. Инам худо хоҳад соли оянда мебандад. инро ман мобайнашро холӣ мекунам. фардо буриш мекунам, ба навор мегирам. худо хоҳад кори ман кам шавад, ман маслиҳатгари шумо мешавам. ин нок аст. ин яке аз нокҳои беҳтарин аст. ин ба гумонам Санта Мария бошад. баста буд имсол. анам хел ҳамдиёрони азиз, мо ҷавонмардҳо, ман ҳоли 60 сола шудам, ҳолам ҷавонмардам, барои аввал боғ обод мекунем, то ин ки Тоҷикистон обод шавад. ин нокро бинед чӣ хел гулхона бисёр дорад. имсол гули бисёро мекунад. худо хоҳад насиб бошад. ва агар ягон офати табиӣ набиёяд, бисёр мебандад. Ин гелосро бинед. ин гелосро мо буриши сахт мекунем. ҳоли пагоҳ фардо буриши сахт мекунем. бо як маротиба дига барои аз нав сабзидан ба ин имтиёз медиҳем ки аз нав сабзаду боз кунда ғавз шавад. инҳоро мо калта мекунем, ба шумо фардо нишон медиҳем. ҳамдиёрони азиз, ин буд як наворчае аз корҳои боз баҳории мо. давом дода ба шумо ман маслиҳатҳои муфид медиҳам. фақат як илтимос, ҳамин муғамбирӣ накунед, лайкро як зер кунед. лайкро зер кардан агар душвор набошад, як лайкро зер кунед. барномаҳои ман ҷиноятӣ нест. барномаҳои ман дарсӣ аст. лайк монед, агар бисёр одамо тамошо мекунанд. дар паноҳи худо бошед.